вақте ки мо дигар духтурро сиёҳ кунему дигар табибро сиёҳ кунем, мо духтуру табиб нестем, аслан табиб. ё ки баъзеҳо мегӯянд ки Бахтиёр дурӯғгӯ ҳаст. Бахтиёр дурӯғгӯ нест. Кадоми шумо агар мард бошед, ба наздам биёед. Шумо гуфт номард ҳастем. Савол гуфт барои чӣ? Шумо касалҳоро ҷудо мекунед. чаро мо аз тани шумо бояд ҷавоб диҳем? чаро шумо аз ҳолати вазмин мегурезед? агар барои манфиат мебуд, ман худам танҳо кор мекардам, ягон шогирд намегирифтам. чӯраи гарданро, канал кушоданро ягонтаи шумо дар ҳамин Тоҷикистон наметавонед. биё якҷо шавем, халқи худро дастгирӣ кунем. якҷо шуда наметавонед, моро ғам натиҳед. монед мо идеяи худамро пеш барем, кори худамро пеш барем, халқи худамро дастгирӣ кунем. барое ки ягонтаи шумо ба мо финансировать кардан наметавонед. кӯзара дар даруни қоб мешикастанд. касе агар кӯзара дар даруни қоб айнан сохта метавонист, ӯро дар даргоҳ қабул мекарданд. салому алайкум аҳли гурӯҳи Шоҳёр. мо имрӯз як мавзӯъро дар байн монданӣ ҳастем ки ман хабарҳоро аз даҳани беморон мегирам да, ки имрӯз дар ҷомеаи мо бо баъзе духтурҳо ҳастанд. баъзе духтурҳое ки бо миён табобат мекунанд, дигар корҳоро мекунанду баъзеҳо ҳастанд ки ба беморҳо мегӯянд ки ба назди кастаправ нарав, кастаправ ё ки мануалист нарав. мануалист кастаправ устумроро зер мекунад. вақте ки устумроро зер мекунанд, торҳои асаби шуморо пачақ мекунанд. ин суханҳоро ман аз даҳани баъзе беморҳо мефаҳмам, ки онҳо ба мо ҳамин суханҳоро оварда мерасонанд, ки аз фалон духтур гуфт ё ки фалон табиб гуфт. ва мегӯянд ки ба назди Бахтиёр ё шогирдони Бахтиёр наравед, ки онҳо миёнаи шуморо маҳиб мекунанд, устухонҳоро зер мекунанду нервиҳо пачақ мешаванд. мо давоми 12 сол шуд ки дар Тоҷикистон фаъолият карда истодаем. то ҳамин рӯз мо ба ягон духтур сухани бад гуфтагӣ нестем. мо ба ягон бемор гуфтагӣ нестем ки шумо хато мекунед, табобат мекунед даву бемор, даву духтур ё ки табиб. наравед ки шумо сиҳат намешавед ё ки шуморо маиб карданд. дар ҳақиқат мо мебинем ки беморӣ маиб аст, маиб кардагӣ ҳастанд. лекин мо сухани зиёдӣ гап намезанем. мо содиқии худро нишон медиҳем ки мо ҳамин беморро табобат карда метавонем. а вақте ки мо дигар духтурро сиёҳ кунему дигар табибро сиёҳ кунем, мо духтуру табиб нестем, аслан табиб. табиби хуб ҳеҷ вақт як касигаро сиёҳ намекунад. мард ҳаст, табобат мекунад. натавонад, мегӯем ки мо мебахшед, наметавонем табобат кардан, бемории шумо кӯҳна шуд. ба дигар духтурҳо ҳам ки ҳамин суханҳоро мегӯянд, ҳеҷ вақт якдигарро сиёҳ накунед. мард ҳастен, табиби содиқ ҳастен, табобат кунед агар тавонед. табобат карда наметавонанд, баъд кунҷӯӣ мекунанд. ана фалони шуморо маиб кард, бояд уҷа намерафтен, агар назди мо барвақттар меомадем, мо шуморо сиҳат мекардем. баҳона. агар табиби содиқ ҳастӣ, тавбат кун. ту уҳдаи ҳама кор бояд бароӣ. ман ба халқи оммаи худамон гуфтанӣ ҳастам ки ба ҳамаямон табибое ки баъзе табибое ки ҳамин суханҳоро мегӯянд, сутумураи одам 1500 киловазнро мебардорад ва ба задани кастаправ ки 15-20 кило мезанад, устуғон маиб намешавад. ё ки мануалист зер мекунад, тоб медиҳад, устуғон пачақ намешавад, нервиҳо пачақ намешавад. барои ин ки дар ин ҷо 1500 кило вазн дар кор ки мо устуғонро маиб кунем.
ҳеҷ номумкин ҳаст нервиро пачақ кардан бо усули мануалӣ ё бо усули кастаправ. кастаправ устуғон рост мекунад. мануалист ва ҳар касе ки бо маҳз тавобат мекунанду маҳзи нуқтаӣ ё маҳзи мануалӣ истифода мебаранд, онҳо дар стумура баъзе каналҳо ҳастанд ки онро кушода мекунем. инро мо метавонем карда. кушода мешавад. тори асабро кушода мекунем. ҳамон ҳалқаҳое ки обҳое ки аз ин ҳалқа мебароянд, грижа мегӯянд, тори асабро зер мекунад. онҳоро ҷудо карда мешавад. инро бо маҳзи нуқтавӣ карда мешавад. мануалисту ва кастаправ бо кастаправӣ ин корро карда намешавад. ман худам аз 14-солагӣ кастаправ. бо кастаправу мануалӣ канал кушода намешавад. фақат бо маҳзи нуқтавӣ мешавад. инро ман мегӯям Бахтиёр Шоҳев ки каналро фақат бо маҳзи нуқтавӣ кушода мешавад. ва духтурҳое ки дар мағзи сари баъзе беморон ҳамин фикрҳои безебро ҷо мекунанд, онҳо хато мекунанд. агар инсон аз баландӣ афтад, миён шиканад, дар он ҳолат торҳои асаб ҳаромағз пачақ мешавад, зер карда мешавад. лекин ба мануали терапия ё ки бо маҳзи нуқтавӣ ё ки бо кастаправ ҳеҷ номумкин аст. агар бо ҳамин хеудар ё ки ба мануалӣ миён пачақ шавад, нервиё пачақ шавад, ҳамаи гӯштингирҳо миёношон бояд инвалид бошад, пачақ бошад. ҳамаи спорт заниматсия мекардагиҳо бояд миёнои ваё пачақ бошад, ваё бояд инвалид бошанд. кӯдакое ки дар кӯдакӣ чанд бор меафтанд, ваё бояд солим набошанд дигар. гапҳои зиёдӣ задан дар кор нест. баъзе шумо мегӯед ки шогирдони моро пас мезанед, гапҳои беҳуда мегӯед, ё ки баъзеҳо мегӯянд ки Бахтиёр дурӯғгӯ ҳаст. Бахтиёр дурӯғгӯ нест. кадоми шумо агар мард бошед, ба наздам биёед. ман бар ҳар як қадами мондагӣ, бар ҳар як сухани гуфтагии худам, дар кори худам ҷавоб гуфта метавонам. ман кори худро содиқ мекунам. вақте мо ин суханҳоро шунидем аз беморҳо, дар як ҷаласа вазири тандурустӣ моро файрёд кард, коргарои хусусиро. ин ҷои пинҳонӣ нест. ва вазир гуфт ки шумо коргарҳои хусусӣ, балнисоҳои хусусӣ, беморҳои хусусӣ номард ҳастед. ин суханҳои вазири тандурустӣ аст. шумо гуфт номард ҳастед. савол гуфт барои чӣ? шумо касалҳоро ҷудо мекунед. каселеро мебинед вазбинтар ҳаст, қабул намекунед. бечора илоҷ намеёбад, ба беморхонаҳои давлатӣ меравад. азобашро мо мекашем, мегӯяд. фавт бисёр мешавад. аз шумо мебинем ки камтар ҳолати бемор безеб аст, фавт дар шумо нашавад, касалро дарав ҷавоб медиҳед. мард ҳастед, то охир тавобат кунед. чаро шумо дар сари мо мезанед беморҳои вазбинро? шумо ҳам мард бошед. ин суханҳои вазири тандурустӣ ба номуси мо расид. ба номуси ман шахсан расид. ман ҳам беморҳои вазбинро мегирам, лекин баъд аз суханҳои вазири тандурустӣ кадом беморе ки вазбин ҳаст, аввал ба томография равон мекунем, ташхисашро мебинем. агар бинем ки ақаллан 2% тавобатшаванда ҳаст, аз ҳавои қапида оҳиста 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 ҳамин беморро мехезонем. суханҳои вазири тандурустӣ ба мо, ба номуси мо расид. мард бошед. чаро мо аз тани шумо бояд ҷавоб диҳем?
чаро шумо аз ҳолати вазбин мегурезед? барои ҳамин шумо ҳам гапҳои беҳуда сафсата назанед. шумо ҳам мард бошед. бемор назди шумо рафт, тавбат карда метавонед, тавбат кунед. наметавонед, сухани зиёдӣ дар кор нест гуфтам. ӯ бемор назди мо меояд, мо бо ӯ кор мекунем, шифои ӯро меёбем. ҳар як табибе ки дар ҳамин тоҷикистон ҳастед, шумо бо лимени бо миён кор карда метавонед. барое ки ман дараки ҳамаи шуморо дорам. аз ҳамаи шумо пурсон ҳастам. қадди шогирди ман наметавонед. барое ки ҳиссиёт надоред. ва шогирдони ман аввал ҳиссиётро ёд медиҳам. агар дар чилик ҳиссиёт набошад, беморои шумо шифои пурра намеёбад. бо лимени тавбат мекунед, ҳиссиёт надоред ки устухонро туғри монед, рагу пайвандро туғри монед, каналро кушода кунед. ҳиссиёт надоред. аввал ҳиссиётатонро пайдо кунед. бахтиёр гунаҳгор нест ки худованд ба ӯ ин ҳунарро додааст. ва ман бар ҳар як кори кардаи худам ҷавоб медиҳам. бар кори худам ман кафолат дода метавонам. ба ҳарчи худованд шифо медиҳад, ҳунарро додааст, чӣ кор кунам? истифода бурдан дар кор. ба шогирдонам ман фақат ба чӯраи гардан иҷозат намедиҳам бирасанд. ҳатман чӯраи гарданро фармоиш медиҳам ки назди ман равон кунанд. кори аввалашро ман худам мекунам, баъд мондагиашро шогирдонам. аз ҳама хатартарин ин чӯраи гардан ҳаст. чӯраи гардан камтар агар инсон хатогӣ кунад, шахсиятро ба инвалидӣ мерасонад. ак корҳои шумо мекунед, 2 моҳ ё 3 моҳ ёрдам мекунад, тамом. одам солим намешавад. ва мо шогирд бисёр тайёр кардем, шогирд корхонаҳо карда истодем ки на барои нафс, на барои пул, мо мақсад дорем. дар оянда мо мақсад дорем, фикрронии хуб дорем ки сабукӣ барои халқи худамон биёрем. мо идеяҳо дорем ки идеяҳои моро шумо финансировать кардан наметавонед. давлати мо раҳмат ки ба мо иҷозат дода истодаст, мо кор карда истодаем. фикрҳои моро ҳеҷ кас финансировать кардан наметавонад. мо худамон зур зада фикрҳоро амалӣ карда истодаем. мақсади мо корхона бисёр кардан, ки корхонаҳо фоида биёрад. охирон мақсади мо ки мо бояд мактаби ихтироъкорон бисозем дар тоҷикистон. мо битонем ки ҳар як ихтироъкори камтарак ихтироъ карда метавонад, ихтирои ӯро финансировать кунем. ҳар як касе ки мода тавбат мекунад, маблағи ӯ барои савоб рафтаиста, на барои манфиат ма кор кардаиста. агар барои манфиат мебуд, ман худам танҳо кор мекардам, ягон шогирд намегирифтам. ё ки дар дигар мамлакатҳо мерафтам, кор карда мегаштам, даромади нағз доштам дигар мамлакатҳо. ва мақсади мо дар ин ҷо мактаби ихтироъкоронро кушодан ҳаст. барои ҳамин аз шумо илтимоси калон дорам ки ба шогирдои ман суханҳои бад назанед. касе чӣ сухане дорад, ба ман занад. шикастаниед, маро шиканед, агар тавонед. бо сухан шумо маро шикаста наметавонед. мард ҳастед, дар кор нишон диҳед. ман дар кори худам ҷавоб медиҳам. ман дар кори худам кафолат медиҳам. шифодиҳанда худованд ҳаст. кори худамро ман 100% мекунам. чӯраи гарданро, канал кушоданро ягонтаи шумо дар ҳамин тоҷикистон наметавонед. ман ба ин кафолат медиҳам. беҳад қинду ва беҳад апасни аст. ман шогирдони худро то ҳатто иҷозат намедиҳам ки то рӯзи ман ҳастам шарманда накунед. миёнро тавбат кунед, чӯраи гарданро рӯзҳои аввалашро бояд ман бинам. шумо таҷриба кунед.
баъд аз марги ман хуб имрӯз шумо набояд ба чӯраи гардан кор кунед ва набояд чӯраи гарданро шумо метавонед зарари худро расонед. 1000 касро тобат кардӣ, як кас агар хатогӣ меравад, тамом. кори шумо мекунед 2 моҳ 3 моҳ фоида мекунад. пурра наметавонед тобат кардан. ман инро ба шогирдони худам ҳам мегӯям. касе чӣ саволе дорад, чӣ зурӣ дорад, бо ман зурӣ кунед. бо гап не, бо сухан не, аз дур не, бо кор, бо таҷриба. ба ман ҳам беморҳои вазбин мегӯянд ки шумо майб кардагӣ ҳастед. не ки баъди сухани вазири тандурустӣ ман дигар шарм медорам ки ин беморро ман аз дар берун кунам. хоб гуфта ба ӯ хизмат мекунам. оҳиста оҳиста ӯро ба по мехезонем. дигар духтурро таъна намезанам ва ягон бор таъна задагӣ ҳам нестам. барои ҳамин шогирдоне ки мо зиёд кардастем, дар оянда бо дигар корхонаҳо мехоҳем кунем, ин ҳамаш барои фоидаи халқи мо ҳаст. чандин солҳо пеш ман соҳибкорро муроҷиат карда будам ки биё якҷо шавем, 10% даромадамонро фонд кунем, аз ин фонд бачаҳои ёшро, кӯдаконро дастгирӣ кунем, касе пешрафт ҳаст, касе ихтироъкор ҳаст, тоҷиконро боло бардорем. ҳама манфиати худро фикр мекунед. дар фикри пешрафти омма нестем. барои ин қаморо ғам натиен. мо дар фикри пешрафти оммаем. иншоалло ояндада корҳои моро шумо мебинед. ма дар ёрдами шумо дигар дар кор нест. ҳамин корхонаҳои худам қатъи ма якҷоя шаванд, мо ояндада месозем ин мактабро. мактаби донишмандонро, мактаби олимонро, мактаби ихтироъкоронро. ман ба шумо мегӯям ки шумо ҳам номард ҳастед. вақте ин суханҳоро тарафи мо мегӯед, мард шудан дар кор. ҳар кадомед мард ҳастед, дар фикри мо, дар идеяи мо, агар шумо мехоҳед пайваст шавед, ёрдами халқ кунед, бо мо пайваст шавед. биё якҷо шавем. биё дар Тоҷикистон пешравӣ кунем, халқи тоҷики худро пешгирӣ кунем. мо дар Тоҷикистон ҳамин қадр сол кор кардастем. ман барои фарзанди худам ҳолир ягон пешравӣ кардагӣ нестам. фақат шогирд тайёр кардаму корхона барои халқи худам кардам. ки ин корхонаҳои ман пага идеяи маро дастгирӣ кунанд. тавонем соҳибкор ташкил кунем. ки ақаллан соҳибкорои мо як қисмати худро дар ин идеяи ман влажид кунанд. мо оҳиста оҳиста ҳамин мактабро ташкил кунем, бачаҳои ёшро, кӯдакони худро аз хурдӣ тарбия кунем. касе мехоҳад дар кадом роҳи равад, онро ба ҳамон роҳ тарбия кунем. ихтироъкоронро зиёд кунем. ин мақсади ягонаи ман ҳаст. ман гуноҳ надорам ки худованд ба ман ин фикрро додааст. ман гуноҳ надорам ки худованд ба ман ин ҳунарро додааст. ман гуноҳ надорам ки ман ба корҳои худам кафолат дода метавонам. барое ки худо додааст. агар нахоҳед, ҷамъ шавед якҷо, як фармон бароед, мо аз Тоҷикистон бароим равем. чӣ дар кор моро сиёҳ кардан? мард бошед, биёед якҷо шавем. биё якҷо шавем, халқи худро дастгирӣ кунем. якҷо шуда наметавонед, моро ғам натиҳед. монед мо идеяи худамро пеш барем, кори худамро пеш барем, халқи худамро дастгирӣ кунем. барое ки ягонтаи шумо ба мо финансировать кардан наметонед. мо худмон бояд кор кунем, идеямона реализоват кунем, фикромона реализоват кунем, фикромона пеш барем. бефикр намешавад. ман намехоҳам ягонтаи шуморо ранҷонам, лекин
фикри ман ҳамин аст. Мехоҳам ба халқи худам ёрдам кунам, мехоҳам халқи худро дастгирӣ кунам. агар шумо финансировать кунед идеяҳои мора, мо ҳам тавбатмона бепул мекунем дига. халқа дастгирӣ кардан мегирем. биёин якҷо шавем. акай ки якҷо шида наметавонен рӯз мон битен монем, мо ҳам кори худна пеш барем. чандин бор барақаст коргарои налогрӯӣ карданд, коргарои прокуратура равонмон карданд. ба таҷрибашон зер карда натонистанд, аз мақомотҳои давлатӣ моро истифода бурданд. аз мақомотҳои давлатӣ ҳам хоҳиш дорум моро дастгирӣ кунед. мо фикри бад надорем, фақат мехоҳем оянда маркази илмӣ ва ихтироъкоронро ташкил кунем дар Тоҷикистон. ҳамин қадр орзу дорам. барои ҳамин ман меҳнат карда истодам. барои ҳамин кор карда истодам. гуфти вазири тандурустӣ мард бошед, биёин якҷо шед. биёин идеяи морам дастгирӣ кунем. ина мо картамона мепартоем як рӯз не дар як барномамон, ина финансировать кунен, мо идеяомо пеш барем. мо ҳам оянда и мактаба бикушоем. а намекунен, рӯз мумтен мо худмон оста мекунем. дерам шавад, бо кори мара як шогирди ман давом медиҳад. фикри ҳам фарзандора кунем ки дар тарафҳои хориҷ азоб кашида истоданд. мо бояд дар Тоҷикистон корхона кунем, пешравӣ кунем, ободӣ кунем ки дига мамлакатҳо иҷа биёянд. а халқи мо дига мамлакатҳо рафта просто дам гиранд. касеш мехоҳад бира намозша бихона, касеш мехоҳад Турсия бирава. зиндагии халқа осон кардан дар кора. ҳонирошта ки шукронаи худо мамлакати мо тинҷ, мамлакати мо обод аст. шукронаи президентмон ки ихе тинҷира додагиай, мо бояд и тинҷи даққатӣ истифода барем, бояд пешравӣ кунем. ҳамаш барои мо ай. дар ҳамин тинҷӣ агар мо пешравӣ накунем, дар вақти ҷанг наметонем. якдигаремо агар ду чува гирем, кофтан гирем, пешравӣ карда наметонем. кадомет агар мехоҳен идеяи моро дастгирӣ кунед, инат марҳамат, мо номерои телефономона дар таги ҳамин видеомон мемонем. кадомет қати мо якҷоя шидаем, марҳамат биёин якҷо бишем. мо ҳамин халқи худмона бардорем. якҷо шидаем нестем, таъна заданием, ғамон натем, мо худмон мекунем. иншаллоҳ мекунем. ҳамун табибону ҳамун кастапрофоне ки бо ҳамихе баъзе суханҳо мекунед, аввал ҳиссиётона бедор кунед. ягонтаи шумо ҳиссиёт надоред. ҳиссиёти чиликотон нест. барои ҳиссиёти чиликотона бардоштан ман шуморо як дарс метиҳам. солҳои 5-6 ҳазор сол пеш, 7 ҳазор сол пеш дар даргоҳи подшоҳ ҳамун шахсонеро корда мегирифтанд, табибоеро мегирифтанд ки ва ё ҳиссиёт доштанд. чӣ кор мекарданд? ва ё мегирифтанд дар даруни қоб кӯзаро мемонданд. баъд қопа маҳкам мекарданд. кӯзаро дар даруни қоб мешикастанд. касе агар кӯзаро дар даруни қоб айнан сохта метонист, ӯро дар даргоҳ қабул мекарданд. ӯро табиби нағз ҳисоб мекарданд. баъд ба ӯ иҷозат мешед ки ё шоҳра бирава тавбат куна, ё вазира тавбат куна, ё ки бирава халқи ҳамон мамлаката тавбат куна. дурӯғгӯша айдар берун мекарданд. ини шумода якта дарс ки ҳамин ҳиссиёти чиликотона бедор кунед.
کسی که با ما میخواه همراه شود مرحمت، کسی که همراه شدنی نیست گپای زیادی در کار نیست. خدا همه شما را نگه داره. ما در همه شما دعا گوییم که شما خوب باشید.